тамошобинони азиз субҳ хайр, нигоҳ кунед. Якум дарвозаи пажарка меравем. ҳозир ма шумода як нуқтаи савдора тавсия метиҳам. Медонед аҷолои метражни омадай аз 25 сомон сар мешава нархаш. Ина каседа дар корай ҳатман навора то охира тамошо кунед. Аҷолои метражни аз 25 сомон сар мешава, анавай бошад дастархонвориё бошад аз 15 сомон метраш. Хулоса якум дарвозаи пажаркаки дир омадем, ряди ростаки ина то охира омадем, анаки дасти рост мегардем. Духтаро меравем чорраҳаи Хитой бозор. ҳозир аз наздик бо ма шумода нишон метам. 166 контейнер даянд духтаро оптавикан дасти авалай. Инами чӣ намуд боре ки дар курайтона мисол дастархонворӣ ё ки халадворӣ ё ин ки аҷолворӣ ҳатман инамиҷада ҳастай муроҷиат кунен. Ина рақамашон дар рӯи экран ҳаст, дона мегирен, оптовӣ мегирен, катихчон ҳамсӯҳбат шавен, бо нархнавошона пирсон шавен. хулоса нархошон арзони арзон. 166 контейнер да чорраҳаи Хитой бозор, якум дарвозаи пажарка. Ира нигоҳ кунен охи духтаро мана зиёда аз 100 намуд инам хеле метражни аҷол омадагиай духтарако марҳамат. инами 166 контейнер да. Чӣ саволе дошта бошен, марҳамат рақамашон ҳаст, муроҷиат кунен, боз хичон пурсон шавен. Охи духтарако нигоҳ кунен чиқа бисёр омадай анам хел аҷолвориё беҳад фасон бисёриё присида будан. марҳамат аз 25 сомон сар меша. тамоми намудош омадагиай кадомш дар корай нархошон аз 25 сомон сар мешава. нархи метрш бо ё барошонам хе калон ай ки ина духтарако ҷои оптовиш ҷои арзон шаёфтагием хеле шид ма шумода ёра тавсия дода будам. ина боз ҳам бори новинка овардагиан, боз ҳам духтарако биёен бинен харидорӣ кунен. бозори корвон даян ина бидроен бозори корвон тарафи пажарка якум дарвоза чорраҳаи Хитой бозор биёен 166 контейнер даян. фасонида гап нест, хушругишта гап нест. зиёда 100 намуд модель омадагиай бовар мекунен. ира бинен ҳам расветка ҳам гулош ду тарафа як тарафа нархошо нархи метрш аз 25 сомон сар меша. нигоҳ кунен инҷода қопча омадагиай аз 25 сомон сар мешава. бо нигоҳ кунен инҷа 40 сомашам аст, 60 сомашам аст, 35 сомашам аст. хулоса чанд нархай ина марҳамат бинависен. шумода суратоша мепартоян ки 25 сомаш кадомай, мисол 35 сомаш, 45 сомаш кадомай гоша бо суратоша мепартоянтона. ина 166 контейнер ҳамаи шуморо интизорай. доставка доранд, куҷои гӯен марҳамат муроҷиат кунен, доставкатон мекунам. халадвориёи зур омадай духтарако нигоҳ кунен. ёра ҳам барои халат гирифтестиян ҳозир, ҳам барои покривали болои диван, плед. хулоса зури бадан нигоҳ кунен охи ҳам и фасонош ҳастай, ҳам и моделош. нархаш аз 45 сомон сар мешава духтаро. аз 45 сомон сар меша. ҷа бо қиматаракошам ҳастай. марҳамат бинависен, бо расмоша мепартоян ки кадомаш чанд смаяй чӣ хелияй. хулоса бинен аднатони ая аднатони чанд модель. мисол аз ин модель ҳаст, аз ин модель ҳаст. нигоҳ кунен чӣ хушрӯчаяй. нархаш аз 45 сомон сар меша духтаро. каседа дар корай биёен. омада наметонен, ма рақамашонам мемонам, бинависен, доставкатон мекунанд. бозори корвон тарафи пажарка якум дарвоза чорраҳаи Хитой бозор 166 контейнер. ина беҳтарин борои фасонаш шумо аз анамҷа меёбед. оптавикан ҳам хебор бисёр доранд. зиёда 100 намуд аҷолворӣ омадагиай ҷада аз 25 сомон сар меша аҷолошон. биёен бинен бо аз наздик интихоб карда харидорӣ кунен. нигоҳ кунен охи тамоми намуди дастархонвориё омадай аз 15 сомон сар меша. бовар мекунен ина метраш аз 15 сомон сар мешава. сафед дар корай, ина гулдор дар корай, ранга дар корай, тамоми моделош ҳастай. сифатои беҳтарин барои савдо мегирен, барои хитон мегирен. ина марҳамат барои хонаотон ҳатман ина биёен дастархонвор дар инамҷа аз 15 сомон сар мешава. беҳад бисёрай ин қисман бинен чӣ бисёрай. бозори корвон якум дарвозаи пажарка чорраҳаи Хитой бозор 166 контейнер. ҷарама бисёр навор гирифтагӣ медонен. ҷои оптавикояй
اینا مرحمت باز هم новинкошон омадагиай ма шумода нишон додистам қисми дуру набинанда чиха рулон бисёр омадагиай дастархонворӣ ина марҳамат аз 15 сомон сар мешава ина духтарако иҷада туршам дигаршам ҷудогона мефурӯшанд агар хоҳен дастархон кардан метонен омада ҳама чизша ай ҳамиҷа бихарен бо нархи арзон доставкаям доранд бораки новинкаи дига омадагиай тамошобина нигоҳ кунед аз ҳами одеёлои метражни ина ай оригиналои зуруш нигоҳ кунед чӣ омадагиай анам хел пастелни билё омадагиай 550 сомонай шумо як боракак ина вайша бинен простин дора дита навлучка дора ана баъд пададиалник дора пададиалникам хеғавсаки дитарафаи хишру плед барина ира бе курпа бе ич хича мешава ки пададиалникша истифода барин нархш 550 сомон зиёда аз 20 намуд расветка омадагиай марҳамат бовар кунен ку материалша ҷойботай ба фикр мераята мегири дига тамом تا آخر عمر با سایتون به حد خشروع صفتش مرامت در کارتون باشه بیاین شتا استفاده میبرین بازار کاروان طرفی پژارکا یکم دروازه دایان نمی یکم دروازه پژارکا بیاین چهارراهی خطای بازار 166 کانتینر دخترها اینا ابتوی کن بیننده اجلای فسانی مترکی زیاده 100 نمود آوردگیان اینا مثلا کامپلکت هم در کار نباشه اینا مترکیشون ببینین از 25 سومون سر میشه نرخش وای آوردگیان دسترخوانواری آوردگیان از 15 سومون سر میشه و خلاص چیزی در کارایتونه این همینجا جای ابتوی ارزان شای اومده با نرخوره مقایسه کنین خریداری کنین اومده نمیتونین کجای گوین دستفکه دارن این رقمو هست زنگ زنین با کتیخچون همسو بچوین